ҳафтаи гузашта ҷаласаи ҷамъбастии созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баргузор гашт, ки дар кори он роҳбарияти созмон ва намояндагони шӯроҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иштирок доштанд. Масъалаҳои марбут ба ҳаёту фаъолияти собиқадорони милитсия дар рафти ҷаласа муҳокима гардид. ҷаласаи васеъи ҳисоботии созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ ин навбат дар вилояти Суғд гузаронида шуд. Макони баргузории ҷаласа шаҳри Хуҷанд интихоб гардида доираи васеъи собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ аз вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз фаъолияти шашмоҳаи созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ натиҷагирӣ карданд. Ҷоиз ба таъкид аст, ки саҳми созмон ва шӯроҳои он дар минтақаҳо дар тарбияи насли ҷавони милитсия назаррас буда, дар тамоми воҳидҳои вазорати корҳои дохилӣ омӯзиши таҷрибаи собиқадорон барҳамонда шудааст. дар кори ҷаласа роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иштирок намуда бори дигар аз саҳми собиқадорон дар тарбияи насли ҷавони милитсия ёдоварӣ кард. раиси созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ генерал-майёри мустаъфи ҷурахонзода Саид Қаюм зимни суханронӣ самтҳои асосии фаъолияти созмонро ин тарбия ва баланд бардоштани малакаи касбӣ, ҳайати шахсӣ, масъулиятшиносӣ дар иҷрои вазифаи хизматӣ бо доир намудани суҳбату мулоқотҳо ва дигар чорабиниҳои маърифатӣ унвон кард. собиқадорон чун васгари як насл ба насли дигари мақомот ин анъанаро бояд инкишоф диҳанд. дар давраи ҳисоботии собиқадорони милитсия 381 маротиба бо ҳайати шахсии мақомот суҳбату мулоқотҳо гузаронида барои такмили ихтисоси кормандон дарсҳои амалӣ мегузаронанд. дар ҷаласа ҳисоботи раисони шӯрои собиқадорони вилоятҳо шунида шуд. сиҳативу саломатии собиқадорон, шароити зист ва дигар ҷанбаҳои иҷтимоии ҳаёти собиқадорон аз масъалаҳои асосие буд, ки дар ҷаласа муҳокима гардид. дар идома вохӯрӣ сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо собиқадорони аз дигар минтақаҳо ба вилояти Суғд ҷиҳати иштирок дар пленуми ҳисоботӣ ташриф оварда доир гашт. мавсуф собиқадорони милитсияро омӯзгори насли имрӯзи милитсия ва таърихи зиндаи қаҳрамониву шуҷоат номид. вобаста ба фаъолияти имрӯзаи мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба собиқадорон маълумот дода, Қудратулло Назарзода аз онҳо даъват намуд, то ин ки малакаю таҷрибаи худро ба ҷавонон биомӯзонанд. дар хотима ба меҳмонон тӯҳфаҳои роҳбарияти раёсат тақдим гардид.